Ассалому алайкум, бародарон, хоҳарон, ба кулли мардуми мусулмон. Хай, якум мегӯм, ки шумо дар иди Рамазон муборак ба ҳамаи шумо, ба ҳамон мардуме, ки ҳама вақт дар хизмати халқанд, ҳама вақт хизмат мекунанд, ҳама вақт садақаи хичона мекунанд. Мо ҳам ина имрӯз омадем пеши ака и бечора. Ҳозир ира полностью мепурсем, чӣ касалӣ дорад, чӣ дард дорад. Гуфтам, ки ами акада як сбор ӯй мекунем, як ёрдам мекунем. Хай, шумо хитона медонед, ки мо ҳама вақт ами кору қати саргардонем, ҳама вақт дар хизмати халқем, ҳама вақт ами касалоро мебинем, инвалидоро мебинем, бечораҳоро мебинем. Хай, ҳама вақт дар хизмати мардумем. Хай, нарафтем. Ака, салому алайкум. Ай куҷо мешавӣ, номо чӣ? Ман Банишова Сафармамад Ноеш Кошим, ҷамоти Вранг. Ма дар армия шидем, ами хел, хай, армия шидем, аюб гуру як шидем. Почам кор намекунам, тимурам кор намекунам, ама сим қадана ҳозир ба тариқати лечение кардем, дар Қараболо будем 12 рӯз. Хай, маҷбур, зиндагӣ ҳарҷо маҷбурана. Оле, ай ту чӣ дард мекунад? Аз ма, ай ма чиликом дард мекунад, ардиш кор намекунад, миёнам симай. Хай, чӣ газ қати ра мегардем, почом дард мекунад. Ҳар сол маҷбур лечение мекунем, нест, шароит нест, чӣ кунем? Охири да хона ягон кас аст? Хона да якта занак аст, аву бечора камтар чашмиш камтар, вай хонаи очаш рафтагиай. Ина мегӯяд, ки зан дорам, кӯдак дорем. Якта. Якта кӯдак дорад, зан дорад. Мегӯяд, ки зани ман чи чашмаш зрения кам, соз намебинад. Бародаро, илтимос мекунам, хоҳишманд ай шумоем, вообще ай мардуми Тоҷикистон, кулли мардуми Тоҷикистон, не балки Бадахшон, кулли мардуми Тоҷикистон. Иншоллоҳ, биё, амакаса, ами акада як чанд сум ёрдам мекунем, хайр меёбем. Ака, оли ай дастат кор намекунад, поам кор намекунад? Ина пош кор намекунад, дасташ кор намекунад. Мегӯяд, ки миёнам чи симай, сима, пружина чи буд, симай. Короче, хай, да, мегӯяд, ки дар хона хидм тоқа, ягон кас, ягон тараф шароит нестай, ягон тараф нестай. Мегӯяд, ки на 12 рӯз дар чӣ будам, дар Қароболо, пула қарз кардагӣ, кредит гирифтагӣ, куҷое кредит гирифтагӣ, қарз гирифтагӣ, намедонам. Хай, биёед, амида як сбор рӯй мекунем. Иншоаллоҳ, чанқа касе ки чанқа метавонад, ёрдам мекунем. Иншоаллоҳ, ман мекунам сбор дами ака ӯй, чанқа пул ҷамъ шуд, меоем, ами сума метиҳем ба ака. Як и ака ба мо як дои нек метиҳад, кори хайр мешавад. Ака, айшкошум, ай куҷо мешавӣ, айшкошум? Ай ҷамоат Вранг, қишлоқи Внук. Айвахон мешавӣ, то есть Айвахон шуид врит вело дигар. Салому алейкум. Хай, хат дишав, ки кулли вақт узда хизмати халқам, ам блогерам, ам волонтёрам, Москваам ту хизматам кардни ба Душанбе. Иншоалло, сабарханам, ки споврит хик вахи внуктан. Иншоалло, куй агар цакацар, ки сум сум худованд и 10 рубл, 20 рубл леца, ки адам вақти Рамазон сум рубл цабин, ки зиёдтар сабр кард. Споврит хат касали даст пуд ярк нецард етмат пружин кындид гарб зрени цочкум нак этан цочкум траф нагетан шароит наст. Илтимос сарам, ки вайзев, ки уд рӯз адам вақти Рамазон спо акар спо вритар хизмат саран виродарат яхзанен тамаҷонар марам машварот помере аз Бадахшон, аз ноҳияи Ишкошим, аз водеи Вахон. Касал нала мун мо дост кор накехт, мо пул кор накехт, мо ид машака мид пружин симте нала заряд дадам уста пойнтем най хуҷойте нит варде вардеам хакар сборит кенам. Ҳар чай, ҳар цент, ҳар копек цапатев, худованд лабдета мардакек аз машмауло и баракат машмауло машарлев ҷиде муриден чӣ седхо, чӣ седхо, худованд бо машарлев ҷиде аз ман баракат, аз шумо аракат вед. Хокар и сборит кенам дам вақти Рамазон баракат веред. Хай, дальше больше. Ака, ма ба забони тоҷикӣ гуфтам, ба забони вахонӣ гуфтам, шуғлонӣ гуфтам. Хай, да филма рус камай амиқа. Иншоаллоҳ, бо қудрати Худо ман тура ба гардани хидм гирифтагиям. Иншоаллоҳ, ман миллионо миллионо ҷамъ кардам, даже 2 миллион, 7 миллион ҷамъ кардем. И тида, иншоаллоҳ, хотя бы як 2-3 ҳазор ҷамъ мекунем, кори хайр мешавад. Ака, ягон тараф шароит нестай, аз ягон тараф шароит неста, маюбай бечора, ра меравад бисёр. Ака, бо бихеза, бо бинем тара. Ена ра наметонад рафтан, ена поша бин, чӣ хела ра рафтан наметонад. Ена